Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯзаи ми говҳои ширдоранд ва говҳои семитанай, семиталай чия иёрам ишам ҳастак съёмка кардем, дар ҳамин навор ҳаст. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео ҳам лайки бо бигира бародаро биҷақе ва видеоро то охир тамошо кунед. Бародарон, чизе дар шумо маъқулай ҳатман дар комментария бинависед, иншааллоҳ мо пешкаш шумо мекунем. Бародарон, ба спонсори канали мо ҳатман занг занед. Соф савдо ба ҳамаи дард даво. Дастгирии шумо пешравии мо. Дӯстон, сарпарасти видеороликҳои ҳаррӯзаи мо ин соф савдо мебошад. Шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риш, доғҳои сафеди бадан, хароб ва фарбеҳ шудан ва дигар бемориҳое ки дар рӯи экран мебинед. Доставка ба Москва ва Санкт-Петербург дар муддати як рӯз ва ба дигар шаҳрҳо дар 2 ё 3 рӯз бурда мешавад. Дар ин моҳи шарифи Рамазон тахфиф ҳам ҳаст. Ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Соф савдо ба ҳама дард даво. Ина бародаро гови зотӣ хича тоқара 20 мега. Хича тоқара 20 мега. Қати гусалаш 35 та. Қати гусалаш 35 та. Бародаро гусалаш. 90% шайдун. И агар ака буҷуше чанд шир медода боша? Гусалаш чанд на? Намедонам ака. Ака, буҷуши чанд шир медода боша? То 25 литра шир метия бародаро. Чанд хайна? Ина бародаро гови ширдори чандум гусалаш боша ака? Чорум гусалаш. Иями чорум гусалаш ай бародаро. Ҳафтнимаш гуфта ё ҳафт? Ҳафтним? Ҳафтним. Гова ҳафтним мега бародаро, гови ширдор. Чанд қа шир медора боша? Чор панҷ литр шир дора. Бародаро гови ширдор. Бародаро гови ҷӯшо и гусалачашай нархша 9,5 ҳазор мега. Бозор чанд чикар ака? Бозор да чанд чи доранд? 8,5 да розӣ нест я? 8,5-ш меган бародаро розӣ нест. И чандум гусалаш боша? Панҷум шай. Панҷум гусалаш я? Чанд қай шир медода боша? 10 литр дора. 10 литр шир дора боша. Гарант қати 10 литр шир ҳаст бародаро. 10 литр шир дар як рӯз. Дар як рӯз. Дар як рӯз 10 литр шир. Бародаро гови ширдор. Як гусалачашай. Ака нархи чандай? Нархи чандай? 13 000. Бо арзон мешава? Савдо мешава? Савдо мешдас бародаро. Гусалачаш. На бародаро гови шо и гусалачаша. И чандум гусалаш боша? Сеюм ша. Сеюм гусалаша. Гусалай бача. Бародаро гови беҳад хуб расида. Ҳамин 6-7 шир дора. 6-7 литр шир. Чандш ке? 5-600 савдо шид. 5-600 савдо шидаги бародаро. Зои бошин ай марда. Як ҷо отава бигирем биём. Бародаро гов, гови ширдор, гусалачашай. 9000 гуфтааст, аз 86 87 наметиҳад бародаро. Акай чандум гусалашай намедонӣ? Сеюм гусалашай. Чанд қа шир медода боша? 7-8 литр. Бародаро 7-8 литр шир метиҳад. Не, не, бародаро гови ҷӯшо. Ала бала. Гусалачашай. Чанд 8.5 та? Нархи 6.5 таш мега бародаро. Бозор чанд чӣ дора? Бозорда 75 кайсан, дақиқа ба филм розӣ нест акнун. Чанд қа шир медода буша? 5-6 литр шир ҳаст. Саҳар бега 5-6 литр дора бародаро. Шир. Бародаро гови ширдор. Ин гусалачашай. Чандум гусалашай ака? Ина чорум гусалаша. Чорум гусалашай. Нархша 13,000 мегӯя. 13 бо савдо мешавад. Бозор чанд шира? Бозор 10 10 10 10 мешкайсас бозор. Ақиб шад, бар бар шад. Бого кишнав да. Чанд қай шир мети ака? Серишки 15 литр метаса. Серишкини 15 литр, ина соҳибш худаш мега, серишкини 15 литр шир дора. Ина гови ширдор бародаро. Якум гусалашай. Чанд шикай нақша? Ака ҳамин як саат аввал 65 66 кардааст, ҳам бизнесмена 63 пурсидааст. Ҳозир 63 кардааст. Дақиқа ба филм розӣ нестӣ? Нархи худа чанд аст? 6.5. 4-5 литр шир дора? Не, 3-4. 3-4. 3-4 литр шир дора. Бародаро гови ширдор. Нархша чанд ки 11 та гуфтия? 11,000 мега. Бозор чанд чика ака? 9,000. Бозорда 9,000 кайсани гусалашай. Чанд қай шир медода буша? 4-5 литр шир дора. Ина бародаро гови ҷӯшо 16,000 гуфтӣ? 16,000 мега бародаро. Гови баланди беҳтарин. И чандум гусалаш боша акаҷон? Чандум гусалашай? Панҷум гусалаш будааст. Бозор чанд дора ака? Ака бозор чанд дора? Саҳари 14 кадода 12. Саҳари 14 кан, ҳозир 12.5 кайсан. Ина бародаро гови ҷӯшо. Чандум гусалаша? Дуюм гусалачаш. Бозор шумо чанд чӣ ака? Мо 8.5 ҳазор. Шумо 8.5 бозор чанд чӣ дорад? Ё тағои бигиред бача моли. Бозор 83, бозор 83, 82 кайсана. И чанд қай шир медода буша акаҷон? Ина гусала кадага тағои накард, литр накард. Оли номаълум ая. Нав гусала кага номаълум ай бародар. Бародаро гови семитал. Гусалачашай. Гусалашай. Нархша чанд кай ака? 22 та. Нархша 22 та мега. Бо савдо мешавад. И бозор чанд чикар ака? 17.5 дар розӣ нест. 17.5 ташкан надодааст. Гусалашаш бо ду моҳа роза бародаро. Шир чанд қай ёз мети ака? 13 литр дора. Гусалашда бо 13 литр дора, ина гусалашаш бо мефраши. Ина бародаро гови ҷӯшо нархшаш 13,000 мега. Гарантия қачишай. Чандум гусалашай? Дуюм гусалаш будааст бародаро. Гов ёш будааст. Нархша 13,000 мега. Бозор чанд шуда? 11 рӯза шида. Бозор чанд кайса аст? 10,700 бозор кайса аст. Розӣ нест дақиқа. Ҳар рӯз меҷӯшанаш. Бародаро гови ҷӯшо. Якум гусалаша. Якум гусалаша. Нархша чанд кай яка? 9000. Бозор чанд дора? 86. 86 кайсан дар ин розӣ нест. Ширшам макида. Як элим ини бад мекушишам. Чанд қай шир медодам шаб? 5 литр, 6 литр. 5-6 литр шир дорам бародарам. Ина бародаро гови шир. Бақачашай. Чанд шикай нақша? 8 мега гап гап мекунад. 8 бо савдо мешавад. 8 мега бо савдо мешавад. 5 литр шир. Бо ҳомиладор будааст бародаро. 5 литр шир дорад, ин бачаша. Бақа. Бародаро гови ҷӯшо 11.5 ҳазор шуд. 11.5. Бозор чанд чикар? Бозор 11. Бозор бозорда 11 ҳазор шукан наметияшина. И чандум гусалаш боша? Якум гусалаш ая? Якум гусалаш 6-7 литр шир дора, саҳар бега. Саҳар бега 6-7 литр шир дора бародар. Бародаро гови ҷӯшо 14 рӯза. Гусалаш 14 рӯза. Нархша 15 ҳазор мега, бозорда 12 ҳазор шукайсан розӣ нест. И чандум гусалаш боша ака? Якум гусалаш боша. Якум гусалаш. Нарая? И чанд қай шир дора? Шир чанд қай дора? Ҳозир 7 та меҷӯшем, 4 маҳал 10 тайда гӯем. 10 та дора бародаро мегам. Бо гусалачаш мехӯрам, мақсад вақт гусалачаш қад 10 та дора. На бародаро гови ҷӯшо. И якум гусалаш будааст. Нарай гусалаша. Гусалаш нарай. Чанд чика яка? 8000. Бозор чанд чика? Эй, бозор 7000. Чанд қай шир медода буша? 3-4 литр шир дора буда. Бародаро гови ҷӯшо мошаалло пистун шад. Чанд тишка яка? Чанд? 8. Бозор чанд чи дора? 7400, 7300. Дақиқа ба филм наметиша? Чанд қай шир медода буша акаҷон? Сала шуя бор 3-4 литр шир дора. Гови ширдор бародаро, гусалашай. Ака нақша чанд ке? Ака нархи чандай? Чанде? 8.5. Да 8.5 хуту чанд ме? Ҳеч. Да 8.5 ҳазор розӣ нестам бародаро. И чандум гусалаш боша ака? Чорум гусалаш. Чанд қа шир метия? Ака мо мо ЭПМ чиз наметем. Чанд мегирӣ? Бародаро гови ширдор гусалаш дар хона будааст. Ахи чанд яка? Нархша чанд ка яка? 5.5. Шумо 6.5 гуфтаед, бозорда 5.5 дақиқа розӣ нестем. Да 5.5 розӣ нестам бародаро. 4-5 литр шир дора мега. Бародаро гов ҷӯшо ҷӯшо гусалачаш. Чандум гусалаш боша? Чорум гусалаш. Чорум гусалаш. Нархи чанд шид? 10085 кайсан розӣ нест бародаро. Нархша 10 000 мега, 10 85. Чанд қай шир медода боша? Шашта. Беғаз як гусалаша, беғаз як гусала 6 литр шир дорад. Бародаро, гови ҷӯшо, мошоалло, ширша бинем, мереза, бародаро, бетаъриф. Гусалачашай. Чандум гусалаш боша, акаҷон? Сеюм гусалаша, чорум, чорум гусалачашай. Нархиш 13. Бозор чанд чиз? 11 500 харидаша, 11 500 харидагиша.